Шукри Худо. Сардорам, боварам намеояд. Ором бош, Мемду. Ҳоло намурдаем. Сардорам, ба Худо ҳоло зиндаем? Мемду, мо дар ҷои хуб пинҳон шудем. Худованд моро муҳофизат кард. Шукри Худо. Шукри Худо, ба касе чизе нашудааст. Сардор, хуб ҳастед? Хубем, Ниёзӣ, хубем. Ангушт аз ҷарроҳӣ баромад. Як бубинам, сардор. Э, бародар, хуб ҳастӣ? Чӣ шуд? Чӣ гап? Магар беморе? Дар куҷоям ман? Вой, сарам. Илтимос, маро сарде. Туро дастгир накардам, чиҳо мегӯӣ? Бомба, бомба. Бояд Наҷиб сардорро хабар диҳам. Эй вой. Худоё, Худовандо, он қадар солим наменамояд. Девона аст чӣ? Ташаккури зиёд. Ҳеҷ гап не, вазифаамон. Барори кор. Ташаккур ба шумо. Ҳама ба хона, бачаҳо. Ҳама ба хона. Мемду, ин моддаи таркандаро кӣ монда бошад? Сардорам, касест ки қасди куштани нӯҳангуштаро. Сардорам! Сардорам! Бомба! Одами ту омад. Ист, ист, Отиф, чӣ мегӯӣ? Кадом бомба? Бомба мондаанд, бомба! Монда буданд. Магар ёфтед бомбаро? Одамҳоро ҳам дастгир кардед? Кадом одамҳоро? Ҳамонҳоеро ки нӯҳангуштаро мегурезонданд. Чиҳо мегӯӣ, Отиф? Чӣ хел гурезонданд? Сардор, нӯҳангушт нест, гурезонданд. Худо. Се марди ниқобдор ӯро бурда истода буданд. Сардорам, бар сари ман зада беҳушам карданд. Чиҳо мегӯӣ? Чӣ хел гурезонданд? Намедонам. Ба фикрам бо мошини тиббӣ бурданд. Рӯи рост масхараамон карданд. Ба чашмонамон нигоҳ карда гурезонданд. Сардор, ман ин табассумро мешиносам. Шумо боз коре кардед. Инро ҳам аз мо пинҳон кардед, а? Отиф, зуд таҷҳизотро биёр. Фаҳмидам. Ниёзӣ, ором бош. Хандаи зеборо нафаре мекунад, ки охирон бихандад. Мо аз охиронем. Ба фаҳмиши шумо дар дасти ноҳангушт ҷиҳозе васл кардем. Сардор, аз шумо бояд тарсидан дар кор. Биё, Мемду, мо ҳам равем. Шумо дар ҳолати омода бош бошед. Интизори хабар шавед. Каме бадтар роҳ ду тақсим мешавад. Ба тарафи рост. Ба куҷо меравем? Бикас, ман он қадар аҳмақ нестам, ки ба куҷо рафтанамро бигӯям. Ба куҷо рафтанамро гӯям, ҷои рӯзномаро гӯям, шубҳа надорам, ки дар ҳамин ҷо маро мепартоед. Каме сабр кун. Ин рӯзнома чаро ин қадар муҳим аст? Бовар кун, ман чизеро нафаҳмидам. Агар ба дасти полис ва ё рӯзноманигоре афтад, ба муҷодалаамон монеа мегардад. Нодуруст шарҳ медиҳанд, бар муқобиламон истифода мебаранд. Ҳозир мо агар рӯзномаро гирем, ин мардро сар медиҳем. Шартнома кардем. Ӯ ба мо рӯзнома медиҳад, мо ба ӯ ҳаёташро. Ҳаёт ва $1 миллион. Куҷо мегурезӣ? Куҷое ки гурезӣ, туро меёбанд. Як рафиқамон гурехта буд. Гурехт, дигар касе наёфт. Ба хориҷа ки гурехти, дигар он тарафаш осон аст. Дар як соат 1 миллион чӣ хел меёбам? Бикас, барои ту 1 миллион ёфтан чирки даст аст. Корро кашол надеҳ, вагарна рӯзномаро намебинӣ. Алло, лабай, оғои Писагор. Беморро аз беморхона гирифтед? Бале, сардор, гирифтем. Ҳозир моро ба ҷои номаълуме мебарад. Дар як соат бар ивази рӯзнома 1 миллион сабзак мехоҳад. Дар муддати як соат? Майлаш, дар нима роҳ мегиред. Дар куҷоед? Сӯи Шила меравем. Маблағро ҳозир равон мекунам. Бо ӯ дар иртибот бош. Фаҳмо. Маълум, ки нӯҳангуштаро гирифтанд. Ба куҷо бурда истоданд? Нӯҳангушта гӯё бо ақлона рафтор дорад. Барои халос кардани ҷонаш баҳона меҷӯяд. Бояд ин корро Бекас кунад. Мо нисбати рӯзноманигор Рано Топал кор мекунем. Дини Эргенекон, фарзандони зулмот, фарзандони Белиал. Бубин ҳама чиро хабар кардааст. Ҳатто ҳама ин хабарро мехонанд. Назарҳои мардум чунинанд. Ин духтар маълумотҳоро аз куҷо меёбад? Маълум аст, ки нафаре дар гӯшаш мехонад. Кӣ мисол? Икате ягон лаҳза қарор намеистад. Бо силоҳи мо ба худамон ҳуҷум мекунад. Васоити ахборро ба хости худамон идора мекардем, ҳоло бар зидди мост. Мумкин Раъноро харида бошанд. Имрӯз ин рӯзноманигор, пагоҳ роҳбарҳояшон, ҳокимон, прокурорҳо ва ҳатто вазирон. Бас! Сардора, маро бубахшед, аммо ин икате ба сарамон дарди калоне меорад. Аз рӯзе ки даъворо сар карданд, дар суд болҳоямонро шикастанд ва одамоне ки дар суди олӣ дошта будем ё нафақа баромаданд ва ё аз кор озод карда шуданд. Дар гузашта парвардаамон агар ба суд мерафт, дар роҳ гум мешуд ва далелҳои ҷиддии онро аз парванда гирифта мепартофтем. Дар ёд дорам, дар баъзе даъвоҳо ба ҷои ҷинояткорон одамони сохта ворид мекардем. Танҳо як маротиба сиррамон фош гардид, зеро дар он ҳодиса одамамон ба мошин гурехта нашуд. Лекин шоҳиде ки мо супурда будем, маълум шуд, ки рондани мошинро намедонистааст. Аҳмақи беҳунар. Дар ташкилотҳои бенуқсон ҳам баъзан чунин беҳунарҳо пайдо мешаванд. Як вақтҳо барои парвандаро барбод додан ба суди олӣ танҳо як рақами парвандаро медодему халос. Ҳозир бошад, 40 нафаре ки дар суди олӣ дорем таҳти назоратанд. Пас бо ин Раънои Тапал нақшае намекашем. Ақл аз ақл боло аст. Ин корро Каяминик беҳтар медонад. Ӯ мутахассис аст. Каяминик ҳамонест, ки ба авлоду аҷдоди нафаре сухан омода мекунад. Бале, нафаре мебошад, ки дар даъвоямон нақши назаррасеро бозӣ мекунад. Ӯро ҳам хело ва хело машҳур кардем. Тарафи нағмабозиаш хеле хуб аст. Вақте ки ӯ сухан мекунад, ҳама ба ӯ эътибор медиҳанд. Чӣ кор мекунад? Ҳама чиро набояд донӣ, Қарахон. Ҳаминаш кифоя? Рост мегӯӣ. Аз чорчӯба баромадам. Бубахшед. Сардор, профессор Ҳазирол ва Каяминик омаданд. Дароянд. Марҳамат. Киҳо омаданд? Киҳо? Қарахон, манам ине ки ман. Қарахон нав ба мо шомил шуд. Шод шудам. Шод шудам, оғои Кая. Мамнунам. Ту метавонӣ барои Қарахон. Ба шумоён рӯзи бахайр. Марҳамат. Чӣ хабарҳо овардед? Сардорам, он санадҳои тиббие ки Минин хоста буд овардам. Нигоҳ кун, аз саҳар то ин дам саҳифаҳо пур аз нуқтаи назарҳо шудааст. Якчанд рӯзномаҳо ин хабарро чоп кардаанд. Ин хабар аст, хабар. Ба худо офарин. Лекин ин корат каме хатарнок аст, Рано. Чӣ хел хатарнок? Фикр мекунӣ аз онҳо метарсам? Намедонам. Агар таҳдид кунанд, худо нишон надиҳад, аммо куштанашон мумкин. Магар чанд рӯзноманигор аз ин кор намурдааст? Ман танҳо шунидаву донистаамро менависам. Ҷасорат ки набошад, муваффақият ҳам намешавад. Бубин, одамҳо ба чӣ корҳо машғуланд. Инҳо қотиланд, Малика, қотил. Ба муқобилашон мубориза набарем, нанависем, чӣ мешавад? Бале, рост мегӯӣ. Лекин ман бехатарии туро фикр мекунам. Мехоҳам гӯям, ки ба сарат балое наояд. Ту инҳоро аз куҷо дастрас кардӣ? Рӯзноманигор сарчашмашро намегӯяд. Мо ҳам дар атрофи худ одамони худро дорем. Аз саҳар оромиро намедонам. Лабай. О, оғои Фаррух! Боварам намеояд. Фаррух инҷо занг мезанад. Çok teşekkür ederim. Ташаккур, ташаккури зиёд. Sağ olun Барои desteğiniz için. дастгириятон Апа тупоги. Alperen yapma çay var. Мо навсар кардем. Апай Малика хуб ҳастед? Оғои Фаррух, ман бадтар ба шумо занг мезанам. Бубахшед. Алперен кори кардат маъқул шуд. Оча! Niki dur bakayım. Чӣ шуд? Ба ҳамин бачаатон ягон гап занед, бо ду ба дасти апай Малика зад. Малика, ба ту чӣ шуд, Малика? Гузаронид. Алчерин, чӣ шуд, Малика? Худоё. Хабарҳои чоп кардаи Рано Топалро дидаӣ? Кор калон нашуда ин духтарро хомӯш кунед. Ягон нақшае дорӣ? Сардорам, албатта дорам. Ҳамон одаме ки ноангуштаро кушта натавонист, номашро доимо фаромӯш мекунам. Ҷасур шуд. Бо ана ҳамин санади девонагӣ имрӯз аз толори мурофиаи судӣ озод карда мешавад. Ҳама чиро омода кардам. Баъд аз он назди Рано рафта баъзе чизҳоро эътироф мекунад. Хеле эътироф? Дар бораамон маълумот медиҳад. Агар аз даҳонаш маълумоти ҷиддӣ барояд, не, намешавад. Аҷоибот мешавад. Магар қаблан дар тадқиқоти комиссияи маҷлис чунин накарда будем? Назди Рано меравад, ӯ пушаймон шуда нақл мекунад. Лекин ҳар чӣ ки хоҳем, ҳамонро нақл мекунад. Албатта. Рано Топал тоқат накарда мисли моҳӣ ба шаст меафтад. Додситон ҳамчунин шоҳидро аз даст додан намехоҳад. Ту устоди шайтонӣ. Бадтар ин гузоришҳо ба миён меояд. Додситон девонаҳоро шоҳид мекунад, гуфта доду фиғон мекунад. Барои даъворо об додан дигар фурсати муносибе мешавад? Намешавад. Ин кор мисли пешина осон нест. Мисол, нисбати ман як неву ду не шоҳиди бисёр аст. Мисли булбул мехонанд. Ҳозир фикри ман тамоман дар дигар ҷост. Намебинӣ, магар вакили мардумӣ ҷасорат пайдо карда барнома ба барнома гашта мегӯяд, ки қотили сарвазир ин аст. Боз шарм надошта. Навбати ҳамаш меояд. Шоҳидҳоро ифшо кардан барои пешрафти корамон ҳозир хуб аст. Баъзеҳо шикоятҳояшонро гирифта истодаанд. Боқимондаҳояшон рӯзҳои наздик маълум мегардад. Бадтар аз тарси ҷон омада зориву тавалло мекунанд. Лекин баъзе аз рӯзноманигорон якраванд, ба сарамон бало мегарданд ва мисли Рано навҳояшон баромада истодааст. Як нафар буд, ки худро набераи шайх медонист. Дар бораамон ҳар хел сафсатаҳо менавист. Бубинед, як ишора кардем, ҷазое гирифт, ки як умр дар ҳабсхона мемонад. Хавотир нашавед, навбати Рано Топал ҳам расидааст. Дарди мо на рӯзноманигор асту на рӯзнома. Стратегияи худро нигоҳ дорем. Мо бояд ба ҳамагон расонем, ки ин даъвои Эргенекон даъвои пучу холӣ аст ва бояд вақт сарф накард. Сардорам, хавотир нашавед. Нақшакаши кори ман аст. Ба мағзи мардум ғояҳоямонро ҷой намудан услуби ман аст. Ман ин корро аз 27 май аз давраи донишҷӯӣ истифода мебарам. Як вақтҳо лақаби дониши устувор доштам. Медонед барои чӣ? Аз тарс тарҳам мекардам, аммо худро устувор вонамуд мекардам. Ин лақабро аз Сталин гирифта будам. Сталин? Бале. Сталин аз русӣ маънои устувориро дорад. Сталину Ленинро як тараф монед. Ҳозир вақти ақлро кор фармудан аст. Дар пешамон масъалаест, ки оҷилан бояд ҳал кард. Ба соли 2011 то чанде наздик шуда истодаем. Вақтамон кам аст. Ҷанобон, ҳама ба сари курсӣ нишастанд. Чӣ коре карданӣ ҳастем? Зудтар кунем. Аз худамон бударо боз гирем. Масофаи байнамон чӣ қадар аст? 1-2 километр, сардорам. Аз рӯ барояшон ки баромадем, тамоман ҳайрон мешавам. Ҳоп, ҳоп, ба тарафи чап, ба тарафи чап гаштам. Каме дуртар, каме дуртар. Иншоаллоҳ ноангушта дар ҳаёт аст. Ба фикрам зинда аст. Ба ёд дорӣ, дар ҳабсхона ба мо имтиёз доштанашро гуфт? Бале, сардорам. Ба фикрам бар муқобили ҳаёташ маслиҳат кардааст. Маблағ тайёр аст? Бале. Мана маблағ тайёр. Кани як бинем чӣ? Шояд дарунаш чизе монда бошед. Имтиёзатро маҳдуд мекунӣ. Ин маблағ вақти зиёд мерасонад. Соя, рафтем. Хеле наздик шудем. Бо диққат бояд бошем. Бояд моро дарк накунанд. Оҳ, Малика, чаро аз ҷоят хестӣ? Биё, ёрӣ диҳам. Тӯпро бо сар мезанем? Алперен! Алперен ист! Чӣ шуд? Алперен ист мегӯям! Бозиро бас накардӣ магар? Чӣ шуд? Апай Малика! Апай Малика, ба ту чӣ шуд? Малика, хубӣ? Вай, аз дасташ хун омада истодааст, Рано. Ин хун аз куҷо баромад? Худоё! Оҷа, ба хун оғоз шуд. Зуд ба утоқат рав, чашмам туро набинад. Малика! Апай Малика, хуб ҳастед? Малика ҷон, ба ҳуш биё. Рано, ба вай чӣ шуда бошад? Нурбону, зуд гулоб биёр, зудтар. Малика! Хун зиёд аст. Ин хун аз куҷо баромада, байҳунер? Гиред, оҷа. Малика, илтимос, Малика! Малика, духтарам, маро мешунавӣ? Малика! Духтурро ҷиғ занед, зудтар духтурро ҷиғ занед. Нурбону, зудтар. Ба ин духтар чӣ шуда бошад, эй худо? Дидӣ ба сарамон чӣ омад? Малика, дасту поям канда шуд. Ноангушта моро саргардон кардӣ, пулро ҳам гирифтӣ. Рӯзномаро ба мо биде, ба хурсандӣ хайрхуш кунем. Бо ман биёед. Ҳо, ана он ҷо. Рӯзнома дар он кулба. Ман рафта меорам. Ту бо нӯҳангушта ҳамин ҷо мон, ман рӯзномаро меорам. Атиф, тарафи рост ва ё чап? Давай сардорам. Роҳ ба ду тақсим мешавад. Кадом тараф гардам? Охир намедонам, ба фикрам ба чап. Ба тарафи чап, бале. Мутмаин ҳастӣ, Отиф? Ба фикрам не, галиф. Атиф, агар гум кунем, бо ҷасади ноҳангушта бармегардем. Мефаҳмӣ охир? Ба тарафи чап, сардорам. Иншоалло гуфтаи ӯ мешавад. Сабаби хунравии беморро медонед? Ба худо ки ман чизеро намедонам. Дар хона афтид. Баъд дидем ки пештар дар мактаб афтида буд, лекин ягон ҷояш нашикаста буд. Ой, сед маро куҷо мебаред? Дорои таскинбахш диҳед. Чӣ шудааст? Илтимос, ягон чӣ гӯед. Ҳунерапа, биёед, мо ҳам меравем. Рафтем, рафтем, зудтар. Мо беморхона меравем. Ту инҷо бо додарат мон, фаҳмидӣ? Эй худоё! Илтимос, маро сар диҳед. Ором бош, Малика, ором бош. Иҷозат деҳ табобат кунем. Ҳама ҷоят пур аз хун, намебинӣ? Дар хона беҳуш шудӣ, бо як азоб овардема. Майлаш, ман, лекин ман ҳозир хубам. Худоё, тавба, ту девона шудаӣ, Малика. Духтур мебинад, баъд ба хона меравем, фаҳмидӣ? Ором шав. Худо. Нест, нест. Ин аҳмақ маро масхара дорад. Рӯзномаро ёфтам. Аз нуангушта халос шавед. Чӣ кор кунем? Ба сараш парронеду ба ҷарӣ партоед. Нуҳангошт лаҳзаи фаромӯш нашаванда дар расид. Ба зону шен. Ба зону! Медонистам, ки як рӯз не як рӯз ҳамин хел мешавад. Ба хотири як рӯзнома моро ин қадар саргардон кардӣ. Танҳо як рӯзнома мегӯӣ? Ту худ намедонӣ дарунаш чист. Ко гап зан, чӣ навиштааст? Агар як саҳифаи рӯзномаро донӣ, ҷанги дохила сар мешавад. Зани ҳомиладор кӯдакашро меафтонад. Наход. Ту бисёр гап мезанӣ. Агар ту хонӣ, мумкин аст, ки сарат сафед шавад. Ин рӯзномаи падарат. Бас гуфтам, бе ин ҳам мемирӣ ҳозир. Дарунаш чӣ ки бошад? Соя, мон суханашро тамом кунад. Ҷойҳои духташуда даридааст. Сабаби хунравӣ ҳамин аст. 2 рӯз пеш духтуре духта буд. Духтури хубе будааст. Маълум мешавад, ки духтури баҳунаре будааст. Аммо ин захм аст, захми тир. Чӣ хел шуд? Бале, 2 рӯз пеш ба ман ҳуҷум карданд. Ғорат карданӣ буданд. Шукр, ки танҳо аз китфам тир хӯрдам. Худо шифо диҳад. То як муддат доруҳоро истифода баред, нағз мешавед. Оғои духтур. Лаббай. Аҳволаш чӣ хел аст? Аҳволи дӯстатон хуб аст. Қаблан ҷои тирхӯрда ҷарроҳӣ шуда будааст. Кадом тир? Дӯстатон ба шумо нагуфта буд? Ҳамла карданд. Захме ки дар китфашон аст, захми тир аст. Шумо чиҳо мегӯед? Бо иҷоза. Хеле мароқ дорад. Бояд ки ҳама чиро донад. Аниқ ки ба Йигит ва Наҷиб мегӯяд. Уф. Худоё, тавба. Малика, чӣ хел шуд духтарам? Хуб астӣ? Хубам, апа, хубам. Шуморо ҳам ташвиш додам, бубахшед. Барои ман ташвиш кашидед. Ин хел нагӯй, духтарам. Хоҳиш мекунам, биё, меравем акнун. Ко гап зан, дар он рӯзнома дар бораи ман ҳам чизе ҳаст? Ин рӯзномаи падарат. Агар ту хонӣ, мумкин аст, ки сарат сафед шавад. Чӣ ин аҳмақро гӯш мекунӣ, Йигит? Паррону рафтем. Атиф дар куҷоанд? Инҷо касе нест. Сардорам, ба фикрам хато кардем. Отиф, айби мо аст, ки туро гӯш кардем. Бармегардем, бармегардем, Атиф. Ин чист? Ин одам моро рӯи рост масхара кард. Пикас, силоҳатро парто. Рӯҳӣ, ин чӣ хушхабар? Маълум ки бо нӯангушта ин нақшаро кашидаед. Силоҳатро парто гуфтам, вагарна балое сар мезанад. Майлаш, майлаш, рӯҳӣ, ором бош. Хуб, манам мепартоям. Соя, маълум аст ки ин одам чизе гуфтан мехоҳад. Соя, то нафаҳмам ӯро сар намедиҳам. Суханро аз даҳони нӯҳангушта бо анбур мегирем. Бигӯ чизе ки гуфтан мехоҳӣ, зудтар! Аз куҷо баровардед ки дар бораи ту чизе бошад? Ба ҳар ҳол як бини хуб аст. Модоме ки худ нахондаӣ, пас аз куҷо медонӣ ки дар бораи ман ҳам сухане ҳаст, а? Нӯҳангушта! Фикраро парешон мекунад йигит. Ба сараш паррону рафтем. Нӯҳангушта нияти халоскунии ҷонашро дорад, лекин кӯшишҳояш беҳуда. То имрӯз касе ин рӯзномаро нахондааст. Мумкин қисмати ту бошад. Модоме ки медонӣ, пас бигӯ, чӣ навишта шудааст? Ҷавобаш дар поён аст. Рав, худат хон. Чаро Пикас туро ин ҷо ист гуфт? Намехоҳад ки рӯзномаро ту хонӣ. Ман рафта бинам. Пикас ҳам дер кард, ягон мушкиле шудааст. Беақлӣ накун, йигит. Ба бозии ин мард даромадӣ, ягон ҷо намеравӣ. Соя, чӣ кор кардани ман ба ихтиёри ту нест. Ту инҷо интизор шав. Атиф, ту инҷо мон. Наздик нашав, наздик нашав гуфтам. Рӯҳӣ, дарк мекунӣ ки чӣ кор карда истодаӣ? Ин кори ту бозии андак нест, бозӣ бо оташи калон аст. Наздик нашав, наздик нашав. Сардорамро куштан хостед, моро фурӯхтед. Рӯҳӣ, силоҳатро парто. Масъала ба ту дахл надорад. Парто. Ба дӯстонатон занг занед, сардаронро сар диҳанд, вагарна туро мепарронам. Ана, мошин дар ҳамин ҷо, сардорам. Кӣ буданашонро дида истодаӣ? Якеаш нӯангушта, дигарашро намешиносам. Чӣ, намеравем магар? Атиф се нафар гуфта буд, ду нафари дигар дар ҳамин ҷо ҳаст. Сабр мекунем. Зудтар! Чӣ истодаӣ? Занг зан! Ҳар ки даст ба ин рӯзнома занад, силоҳ мегирад. Ҳатто рӯҳӣ чой тақсимкуниро бас кардааст. Кӯ бубинем, аз ин дафтар чӣ мебарояд. Соя, дар ин ҷо мусофире дорем. Ман ҳам ба ту гуфтание дорам. Ту аввал маро гӯш кун. Кӣ будани мусофир муҳим нест. Дар рӯям силоҳ кашиданд. Ин ошнои инҷо буда мегӯяд ки нӯҳангуштаро накушед. Мехоҳанд ки ӯро озод кунем. Бигӯ, зуд сардаронро сар диҳанд. Чӣ кор кунам? Худат фикр кун. Бикуш. Зуд бош. Бикуш. Ту чиё мегӯӣ? На аз ин аҳмақу ва на аз сардори беангушташ тарсе надорем. Мекушам туро. Йигитро бигӯ тирдонро дар сараш холӣ кунад. Мепаронам туро, мепаронам. Сарде! Нақшаҳоятон барбод рафта. Рӯҳӣ саҳнабозӣ кард. Пикас чӣ мегӯяд? Чӣ ки гӯяд, маъқул мегӯяд. Дар сари нӯҳангушта тирдонро холӣ кунед, мегӯяд. Накушед маро, маро накушед. Напарон, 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 напарон. Накуш, напарон, напарон, напарон. Полис, полис, ҳаракат накун. Немдо дунболаш шав, мегурезад. Зуд, зуд мошинро ман кун. Фаҳмидам, сардорам, фаҳмидам. Ин корро бубин. Наҷиб наҷотдиҳандаи ҳаёти ман шудӣ. Дар гӯшаи хаёлам набуд. Акнун чӣ хел ба ту сипосгузорӣ кунам? Акнун мемирӣ, ҳаромӣ. Бекалима мурд. Ба фикрам сухани охиринашро нашунавем беҳтар аст. Ҳам фикрем. Ту инҷо мон, ман поёнро мебинам. Хоҳиш мекунам, маро танҳо намон. Маро мекушанд. Ҳарчи хоҳӣ мегӯям. Илтимос, маро танҳо намон. Раис, гуфтам, инро бояд аз аввал фикр мекардӣ. Зуд бармекардам. Каме дуртар мошини мо аст. Он ҷо интизор шав. Соя занг мезанад. Кани ба ман деҳ. Алло. Кас маро паронданд, ярадор шудам. Паронданад. Шумо ҳам гурезед. Шумо ҳам зуд гурезед. Полисҳо дунболи мананд. Маро таъқиб доранд. Полисҳо инҷо ҳастанд. Зуд аз инҷо бояд рафт. Дар инҷо қайиқе ҳаст. Рӯзнома чӣ шуд? Намедонам, сӯхта аст. Хуб шуд ки сӯхт. Биё, биё, зуд равем. Зудтар. Гурехтан гиред. Албатта ки ба дастам меафтед. Онҳо кӣ буданд? Пика ас. Дигар кӣ буд? Дигар кӣ буд? Кӣ буд? Бигӯ, кӣ буд? Сардорам, ҳамроҳонаш гурехтанд. Бале. Ту чӣ кардӣ? Ман ҳам гум кардам. Ин маротиб бозиро онҳо гирифтанд. Худо хоҳад бозиро бо нокаут мебарем. Апай Рано, чӣ хел будам? Маротибаи аввал кор мекунам. Иншоллоҳ шармандаатон накардам. Юсуф, аз ту бисёр чиз интизорам. Акнун чашму дасти ман ту мешавӣ. Як як бура намешавад. Оҳиста, оҳиста, сабр кун. Фаҳмо, апа. Хато ки кардам, ба ман бигӯ. Албатта, албатта мегӯям. Хайр, шаб бахайр. Шаб бахайр. Рано Топал шумоед. Худаш чӣ гап? Ту кӣ ҳастӣ? Ман ҳамонам, ки интизорашӣ. Роҳбаладе, ки туро назди фарзандони зулумот мебарад. Кадом роҳбалад? Ту чиҳо мегӯӣ? Ту киро куҷо мебарӣ? Кани дастамро сарде. Сарде гуфтам, аблаҳ. Дастамро сарде гуфтам. Гӯш кун. Ака Мемду. Юсуф чӣ хабар? Рано дар ҷои кор аст? Не, ака баромад. Ба тарафи мошинаш рафт. Каме болотари кӯча. Ту чӣ кор кардӣ? Рӯзи аввал чӣ хел гузашт? Ака, кори душвор аст. Ба апаи Рано раҳмат, ки ёрӣ медиҳад. Бин ҳам дар дунё танҳо маро ёрӣ намедиҳад. Майлаш, ба хайр бодо. То дидам. То дидам. Ту девона, кани дастамро сарде. Маро гӯш кун. Аз ман ба ту зарар намерасад. Баъзе суханҳо дорам бароят. Ними шаб роҳзанӣ карда истодаӣ ва боз мегӯӣ, ки бароям гуфтаниҳо дорӣ. Фикр мекунӣ, аз ту метарсам? Даф шав аз назарам, даф шав. Бубахшед. Марди пурҳаяҷонам. Хабарҳои кардаат маро ҳаяҷон бахшид. Ба худ гуфтам, ки ин рӯзноманигори чашмсиёҳро бояд ёбам. Ҳамаи донистаамро бояд гӯям. Чӣ гуфтанист? Гӯш кун, Эргенекомро медонӣ? Соли 2011-ро барояд нақл мекунам. Террористонро чӣ хел ба шаҳр меоранд, ба маҳаллаҳо тақсим мекунанд, шиаҳову сунниҳоро, турку курдҳоро ва хиёбонҳоро чӣ гуна пур аз хун мекунанд. Инҳоро аз куҷо медонӣ? Аз куҷо медонам? Ҳамроҳашон ҳастам. Ман дини онҳоро медонам. Гир, мана гир, гир инҳоро. Ба ман занг зан, фаҳмидӣ? Бародар, ту девона ҳастӣ? Ҳатман занг зан. Ҳатман ба ман занг зан, Чаро ҳамаи девонаҳо ба ман мечаспанд? Рано, чӣ гап худаш? Ҳеҷ. Он кас кӣ буд? Туро нороҳат кард магар? Не, не, як чиз пурсид. Нишонаро пурсид. Нишонаро. Нишона пурсиду ту чунин аҳвол дорӣ? Рано, аз ман чиро пинҳон мекунӣ? Ба Рано гап задам. Ном ва нишонамро додам. Эргенекомро гуфтаму чашмаш аъло шуд. Бо ту вомехӯрад? Рафиқи полисаш омад, маҷбур дур шудам. Ба мошин савор шав. Ту ба маҳкама чун ҷинояткор таслим шуда, тамоми қотилони машҳурро дар бозӣ даровардӣ, аммо як зани рӯзноманигорро фиреб дода натавонистӣ. Э, духтар як чашме дошт, ки бо сумка ба сарам зад. Туро чун ҷинояткори вориди комиссияи маҷлис, чун шоҳиди равон кардам ва фикр намекардам, ки ту ба ин кор муваффақ шуда метавонӣ. Аз дурӯғҳои бофтаат вакили мардумӣ чунон боварат кард, ки ман афти ӯро дидан замон аз хурсандӣ қариб мемурдам. Эътибори ӯро чӣ хел ба замин яксон кардем. Акнун навбати Рано Тапал шуд. Рано, ман нафаҳмидам, ин чӣ кор аст? Нома мегирӣ, нима шаб бо розано суҳбат мекунӣ, ким чӣ хел маълумотҳои пур аз муаммо. Ман кӯдакам, ки ин қадар ба ман дод мезанӣ? Ман дод назадам. Ана, дод зада истодаӣ. Дод зада бошам ҳам хуб мекунам. Худои тавба, ана табам хира шуд. Оча, ака Йигит омаданд. Хуш омадӣ, Йигит. Хуш дидем, апаи Ҳунер. Хоб аст? Бале, истироҳат дорад. Алперин куҷост? Шербача дигар дар майдон Беадаб наметавонад? аст охир. Ҷазо додем дар утоқаш. Охир боз чӣ кор кард? Нурбону, ту ба утоқи худат рав. Майлаш, оча. Хай, ака Йигит. То боздид, шаб бахайр. Апаҷон, ӯро бубин, хоби ширин дорад, мисли фаришта. Йигит, Лабай. Бо ман биё, гап дорам. Аҳволаш чӣ тавр аст, апаи Ҳунер? Интизор шавам, ба хайр аст? Аниқ хабар мекашад. Чӣ шуд, апа? Чаро пинҳон медоред? Барои чӣ? Имрӯз Малика беҳуш шуд, беморхона рафт. Кай шуд? Ором бош. Пас чаро ба ман хабар надодед? Медонӣ, духтур ба мо чӣ гуфт? Дасти Малика лат нахӯрдааст, ба дасташ тир расидааст. Воҳима накунед, апа. Йигит, хуни бисёр рехт, худам дидам. Малика ҳам сухани духтурро инкор намекунад. Касе ҳуҷумаш кардааст, аз мо пинҳон кардааст. Ҳамлааш карданд? Дар ҳаётам касе ба ман дод назадааст. Ту ҳам ба ман дод намезанӣ. Акнун як тарафист, меравам. Мемду. Яктарафист. Ту ҳам мисли дигарон чизи беозор навис. Чӣ чизеро харидан, чӣ чизеро пӯшидан. Чӣ навиштанамро аз ту намепурсам. Албатта, намепурсӣ. Инашро фаҳмидем. Ту якравӣ, хеле якравӣ. Ба касбат кордор нестам. Фақат ҳаминро мехоҳам гӯям, ки барои ту хавотир мешавам, фаҳм охир. Чаро барои ман хавотир мешудаӣ? Зеро ту ба ғайри кор чизи дигареро фикр намекунӣ. Ин кори ту ба сарамон бало меорад. Ин кор барои дӯстонат хатарнок аст. Дар гӯшаи хаёлам набуд. Туро нигоҳубин мекунем, боз айбдор ҳам мешавем. Боз суханҳои носазо ҳам мешунавем. Ман мисли дигар духтарон тарсончак нестам, фаҳмидӣ? Наметарсам. Яъне Рано ягон зарра дил надоштааст, а? Ман ҳам дил дорам. Ман ҳам ҳис дорам. Ман ҳам меранҷам. Бозам чунин рафтор намекунам. Туро хафа карданӣ набудам. Аз ман чӣ мехоҳӣ? Чӣ? Чӣ гуфтӣ? Ба сӯи ман дод мезанӣ, маро меранҷонӣ, боз сабабашро аз ман мепурсӣ. Не, лекин дарди ту дигар аст. Ҳозир бигӯ. Аз ман чӣ мехоҳӣ? Кани бигӯй. Бигӯй. Рано, ҳоло ҳам нафаҳмидӣ? Не, нафаҳмидам. Ва то гуфтани ту ман чизе намефаҳмам. Шунидан мехоҳам. Чӣ будааст он, ки ман намефаҳмам? Мехоҳам, ки ту худат бигӯӣ. Кани бигӯй, фаҳмам. Охир худат фаҳм инро. Ҳама чизро яку якбора гуфта намешавад. Ҳоли одам аз чашмонаш маълум аст. Ман бо исрор шунидан мехоҳам. Гапро зиёд накун. Фаҳм охир. Ду калимаро ба ҳамдигар часпонда наметавонам. Бубин, рӯи рост дар пешат мисли кӯдак шудам. Ба ман ҳамла накун. Дидӣ, ана ту ҳамин хеле тарсончакӣ. Медонам, ки аз сири туфанг наметарсӣ, лекин аз кушодани дили худат метарсӣ. Муҳаббатро мегӯянд. Агар нагӯӣ, худатро фиреб медиҳӣ. Фаҳмидӣ, Мемду? Рано, чӣ кор мекунӣ? Рано, Рано, даро кушо. Рано, ист. Рано, Рано, ист. Э, дар куҷост? Ба ман гуфт, ки аз помона гафтидам. Ба худо, намедонам. Пас хун аз куҷо? Духтур дурӯғ мегӯяд. Ҳозир ҳамашро мефаҳмем. Ба куҷо меравӣ? Чаро напурсам, ки ин тир аз куҷо омад охир, апа? Мепурсем, мепурсему, ин хел намешавад. Бе ин ҳам захмин аст, монда шудааст. Каме сабр кун, мумкин ман нодуруст фаҳмида бошам. Майлаш, майлаш. Кай омадӣ? Дар рӯбарӯям мисли кӯдак истодааст. Ду калимаро ба ҳам пайваст карда наметавонаду боз. Дар куҷо бошад ин ҷои овозбарорияш? Э, ист охир. Тарсончак, тарсончаки, Мемду, тарсончаки. Ин мошин моли давлат аст охир. Агар як чиз шавад, сардорам ҳар дуямонро мекушад. Рано, ист охир. Рақами 1034 мошинро нигаҳ доред. Э, худо, инаш намерасид. Рақами 1034 мошинро нигаҳ доред. Салом, ҳуҷҷатҳоро мумкин аст? Шом бахайр. Марҳамат, чӣ шуд? Дигар чӣ ҳам мешуд? Мошинро ҳамин хел меронанд. Ҳуҷҷатро аз бозор харидед. Чӣ хел бозор? Магар намебинед, ки таъқиб доранд? Бале, нафаре ки мошинамро гирифтааст, таъқибаш дорам. Ҷиноят аст? Ором шавед. Як дақиқа. Ман аз ин одам шикоят дорам, оғои полис. Маро ҳақорат кард, мошинамро гирифт, қасди ҷонам кард. Шумо маро фаҳмидед? Э, ту чиҳо гуфта истодаӣ? Бояд ба шӯъбаи полис равем. Додар, чӣ хели полис? Бе ин ҳам ман худам саркомиссарам. Бовар кунед, ба ҳама ҳамин гапашро мегӯяд. Ин хел бошад, ман сардори амниятам. Оҳ, худоё, худованд, оҳ. Ба фикрам, ба ман гапи гуфтанӣ дорӣ дар бораи захмат. Биё, ёрдамат кунам. Ана ҳамин тавр. Йигит, сахт тарсидам. Ба ту ҳам нагуфтам. Нисфи шаб ба хона зада даромаданд, таҳдид ҳам карданд. Киҳо? Намедонам. Ҳамаашон ниқоб доштанд. Ашёҳои падарамро титу пора карданд. Хонаро ба сарашон бардоштанд. Малика, чаро ин ҳодисаро ту аз ман пинҳон кардӣ? Чаро? Гуфтам, ку сахт тарсидам, йигит. Онҳо чӣ мехостанд? Охир намедонам. Падарам рӯзнома доштааст. Намедонам, ким чӣ хел рӯзнома. Рӯзнома. Бале, падарам рӯзнома пур мекарданд. Ту ягон хабаре дорӣ? Не. Акай Наҷиб, Мемду, байнатон дар ин бора ҳеҷ Не. гап намезадед? Не, ин хел гап набуд, не. Ба сарам силоҳ монданд, таҳдид карданд, ки агар ба полис гӯям, маро мекушанд. Ман сахт тарсидам, тарсидам, йигит. Натарс, ман доимо ҳамроҳи туам. Дигар аз касе як мӯи сарат ҳам зарар намебинад. Як нафарашон танҳо ба хотири завқаш ба китфам паронд. Номардҳо! То охир чаро ба ман хабар надодӣ? Аз бадтар шуданаш тарсидам, тарсидам, ки мекушанд. Ту медонӣ, ки агар бо ман мебудӣ, ин кор намешуд. Барои он шуд, ки ту дар хона танҳо ҳастӣ. Чунин шуданашро касе хаёл намекард. Рост мегӯӣ, ба сари як мураббияи боғча ки силоҳ кашанд, ақли шайтон ҳам намегирад. Албатта, ки як чизи дигарро набояд фаромӯш кард. Падари ин мураббия одами оддӣ нест, албатта. Чӣ шуд, Малика? Баъзан худ ба худ месӯзад. Ҳоло хуб аст? Не, не, хубам. Як дақиқа истед, исбот мекунам. Ҳуҷҷат ҳа дар мошин аст. Бародар, ин мошини хонум аст. Мошини ман аст, бародар. Як соат аст, ки фаҳмонда истодаам. Ин хонума мошинамро дуздидааст. Ҳуҷҷати гуфтааш сохтааст, бовар накунед, дастгираш кунед. Як лаҳза, чаро хонум мошини шуморо дуздидааст? Зеро хонум каме, каме не, хело ҳам берун аз ақл аст. Бас кудагис, бародар, ба полис меравем. Чӣ хеле полис? Ман полисам, мегӯям. Полис ки боши, ҷои худат. Ҳа, ҳамин ҷо, ана. Вай, ман будам. Гир ҳуҷҷат, саркомиссар, дидид? Бубахшед, саркомиссар, чаро аз аввал нагуфтед? Фаҳмондам, нафаҳмидед? Э, гӯш кун, кани поятро бардор, бардор, бардор гуфтам. Аз болои ман поятро бардор. Барои чӣ Бардор. поямро? Ин чист, Мемдук? Чизе, ки гуфта натавонистам. Яъне ту расми маро ҳамроҳат мегардонӣ, ҳамин тавр? Ин ба хайр аст. Расми калонатро дар девор овезон кардааму ҳар рӯз тарафаш туф мекунам, туф мекунам. Шаб бахайр, саркомиссар, мо рафтем. Шаб ба хайр ба шумо ҳам, дунболи кор шавед. Моро бубахшед, саркомиссар. Рӯзноманигорон ҳамин хеланд. Чӣ ханда дорӣ? Кани гап зан. Гап намезанам. Гап зан гуфтам. Гап намезанам, гуфтам. Бигӯ, ки дӯстам медорӣ. Шуд, гуфтам, шуд. Чӣ гуфтӣ? Дӯст медорам, гуфтам. Дурӯғ мегӯӣ. Гир инро, Мемдук. Йигит, ман метарсам, ки ба хонаамон равам. Дар ин ҷо бошад, ба апаи Ҳунер бори зиёдатиам. Боз Рано ҳам инҷост. Чӣ шуд? Чӣ фикр дорӣ? Гӯш кун, Малика, бисёр хоҳиш кардам, гӯш накардӣ. Зудтар оиладор шавем гуфтам, вақт талаб кардӣ. Ана акнун дидӣ, ки танҳоӣ ба сарат чӣ овард. Чӣ кор мекунем? Туро мебарам, туро инҷо ба ҳолат намегузорам. Ба куҷо меравем? Ба хонаамон. Дар як хона чӣ хел меистем, йигит? Майлаш набошад, чунин хоҳем кард. Ту дар утоқи хоб меистӣ, ман дар нимкат хоб меравам. Лекин то ба кай? То вақте ки подшоҳи дилам шавӣ. Агар маро пурсӣ, мехоҳам ки зуд никоҳ кунем, лекин афсӯс, ки ту бисёр якравӣ мекунӣ. Мумкин ин ҳодиса ба ту ҳушдор диҳад, ки хонаи гарм чӣ маъноҳо дорад. Ман ҳамон вақт нахостам, чунки дар нияти ту ҷиддиятро диданӣ будаму халос. Йигит, шояд ба ту фаҳмонда натавонистам. Чаро то ҳол ба ниятам бовар надорӣ, Малика? Дастонат танҳо аз худат нест, чашмонат, дастонат дигар танҳо аз ту нест, Малика. Дар ин чашмҳо ва дастҳо ҳаққи ман ҳам ҳаст, ҳаққи Фотеҳ ҳам. Бовар кун, аз рӯзи даъвати оиладорӣ ниятам ҳамин аст. Ман аз Малика ва Малика аз ман. Пас биё ба хона меравем. Марҳамат. Ташаккур ба шумо. Марҳамат, шинед. Шуморо гӯш мекунам. Мавзӯъ ҳамин. Шуморо чаро инҷо даъват кард? Зеро мудири амнияти нав интихобшуда меояд. Хуш омадед. Хуш бошед. Хуш бошед. Марҳамат, шинед. Наҷиб сардор, шумо чӣ хел? Ташаккур, сардорам. Оғои Додистон, шумо чӣ хел? Ташаккур, сардор. Ман барои он омадам, ки фаъолияти шуморо дида бароям. Ҳоло хеле шодам, ки бо шумо якҷоя кор мекунам. Лутф кардед. Оғои мудир, мо ҳам бо шумо хурсандем. Суханро дароз накарда сари мавзӯъ меоем. Чӣ хеле ки зикр карданд, нӯҳ ангуштаро аз беморхона дуздиданд. Бале, дуздиданд, сардорам. Шукр, ки аз дасташон боз гирифтем. Рӯзномаи зикр кардаашон дар кулба даргирифт. Рӯзномаро гирдоби оташ мегӯянд. Дарунаш чӣ навишта бошад, ки ғавғои калон бардошт? Ҳама дунболи рӯзнома. Ин рӯзномаи кӣ бошад, Наҷиб? Аз они Мартивен, сардорам. Ин ба гуфтаи нӯҳангушта дар рӯзнома ном ва барномаҳои ҳамаи Эргенекон будаҳо ва одамони онҳо, ки дар давлатанд. Худоё, худовандо, ин рӯзнома хеле аҷиб будааст. Бале, сардорам. Лекин на танҳо Эргенеком аст. Ҳозир дар саҳна боз Икате пайдо шудааст. Икате? Ҳадафашон чист? Сардорам, бо нафаре аз онҳо суҳбат кардам. Ватандӯстдорем мегӯянд, аммо чизеро намедонем. Ҳама дар даст силоҳ ватандӯстдорем мегӯянду мепаронанд. Лекин номи Пикас ва гурӯҳашро ӯ ба ман дод. Ҷосусон Атена, Марс ва Соя. Наҷиб сардор, бо гурӯҳи ғайриқонунӣ доду гирифт намешавад. Барои ҳамин ягон робитаи нодуруст карда худат ва моро насӯзон. Аввал бинем, Икате худаш чи аст. Муҳтарам сардор, хавотир нашавед. Хатое намекунем, ки шуморо маҳҷуб созем. Тарбияи давлат иҷозат намедиҳад. Агар рӯзномаро мегирифтем, хеле хуб мешуд. Ҳоло порчаҳое дорем, ки корамонро пурра мекунад. Як чизро намефаҳмам. Ин одамон агар ин кӯшишашонро барои фоидаи давлат мекарданд, кӣ медонад шароитамон чӣ хел мешуд. Баъзеашон талаби хайру, баъзеашон шар. Рост мегӯед, оғои Додситон. Талаби инсон чӣ бошад, худаш ҳам ҳамон аст. Икате? Аҷабо, инҳо кӣ бошанд? Сардорам, мувофиқи сухани Пикас, рӯзномаи Март Ивен сӯхта нобуд шудааст. Қариб ки мегирифтанд, аммо полисҳо омаданд. Бо азоб гурехтанд. Қарохон, гирдоби оташ хел нест мешавад. Бояд мегирифтед. Кӯшиш кардем, аммо кӯшиш кардан нест, собит. Дигар кӯшиш кардем нест, муваффақ шудан аст. Барои мо роҳи дигаре нест. Дар бораи йигит Гундузалп шунидаам, дуруст аст? Дирӯз бозпурсӣ кардаӣ, дуруст аст? Бале, сардорам. Ман ҳам хабар доштам. Сардорам, барои йигит шубҳаҳои ҷиддие дорем. Ба фикрам, ӯро ҳам ба худашон кашидаанд. Ин йигит кист? Яке аз собиқ кормандонамон. Соли гузашта аз кор истеъфо кард. Яъне ҳозир барои дигарон кор мекунад? Афсӯс, сардорам, ба фикрам, барои Пикас кор мекунад. Лекин то ҳол далели қатъӣ надорем. Худо хоҳад, фиреб хӯрдаем. Ҳайф шудааст. Лекин чораи дигар нест. Мо хизматгори ин давлатем. Вазифа ки талаб кард, падарам моро намешиносем. Сардорам, чанд бор суҳбат кардам, хостам дардашро гӯш кунам. Дигар бо касе ҳарф намезанад. Хайр, бо шудаву мурда сухан нест. Ту ҳам кор аз кор гузаштааст нагӯ ва аз дастат ҳар чӣ ояд кун. Итоат, сардорам. Сардорам, барои вазифаи наватон муваффақият мехоҳам. Бо изни шумо. Ташаккур ба шумо. Муваффақият мехоҳам. Бо иҷозати шумо. Шаб бахайр. Иншолло аз ин пас як ҷо ҳастем. Хуш бошед. Намедонам барои чӣ, сардорам, чаро ба йигит ин қадар рӯ меоранд. Дар ин шахс чизе пинҳон аст. Вақте назди онҳо бошам, кӯшиш мекунанд дар борааш чизе нагӯянд. Танҳо Пикас ва Писагор дар танҳоӣ гап мезананд. Маълум мешавад, ки Писагор ба ту бовар намекунад. Сардорам, боварияшонро ба даст мегирам дар муддати кӯтоҳ. Қарахон, онҳо корро медонанд. Аз хадамотҳои бузурги дигар кишварҳо гузаштаанд. Ба осонӣ бовар намекунанд. Корат душвор. Аллоҳ кӯмакат кунад. Ту чизе ба даст овардӣ? Як бор оиладор шудааст, занаш мурдааст. Зани дуюмашро ҳангоми никоҳ паронданд. Азияти зиёде дидааст. Як бачаи дусола дорад, номаш Фотеҳ. Агар хоҳед, бо духтари ӯро шинос кунем. Агар игит барои Писагор лозим бошад, барвақт духтаре ворид кардааст. Ту парво макун. Шумо рост мегӯед. Ин одамро мехоҳам. Кани бинем чӣ афзалиятҳоро соҳиб аст. Агар ӯро мисли Фаррух гирифта ба ин ҷо орем, пурсем. Намешавад. Ӯ мисли Фаррух намехонад. Боз таваҷҷӯҳи зиёде мешавад. Беҳтараш корро худам мебинам. Сардорам, магар ин хатарнок нест? Ӯ душмани мост. Агар фаҳмад чӣ? Аз пиронсоли коғазҷамъкун чӣ шубҳа мекунад? Зиндагӣ кардаашро ба ёд меорад. Магар барои ҷавон гӯш кардани суханҳои орифонаи пири фонӣ имтиёзе намебахшад? Имтиёз ҳадди ақл аст. Кани бинем, йигит барои Писагор чаро ин қадар муҳим бошад? Дар охир аз рӯзнома ҳам халос шудем. Ӯ ҳам мисли асрори ноаён рафт. Ҳатто ба дасти Икате нарасид. Аз ҳама муҳим ба дасти йигит нарасид. Лекин ангушта ҳоло дар дасти полис, дар ҳабсхонаи махсус аст, дар ҳуҷра танҳо будааст. Дар кӯтоҳтарин муҳлат ҳал мекунам. Ба шумо ваъда медиҳам. Дар ин мавзӯъ дигар сарамон дард намекунад. Пикас, имрӯз нафаре аз шумо омада буд. Соя ном дорад. Тир хӯрдааст. Тирашро баровардам. Ту ин беҳунарҳоро аз куҷо пайдо мекунӣ? Ман намедонам. Муҳтарам ҳазирол, одамҳое ҳастанд, ки ҷонашонро барои даъво фидо мекунанд. Бо тиру туфанг як вақти муайян аст. Пикас, муҳим ақл аст. Фикр, тафаккур. Ҷомеаро танҳо бо ҷиноят идора карда намешавад. Ҷанҷолро бас кунед. Вақти сухан ҳам омад. Ҷасурро ба муқобили Раъно равон кардам. Кор ҳал шуд. Кая, маънои Кая агарчи хурд аст, аммо марди бузургӣ. Шинед, шинед. Ин одам аз мушовирии роҳбари террористон ба муовини вазирӣ расидааст. Шоире хеле хуб васф кардааст. Худаш хурд аст, аммо дил беҳузур мекунад. Аз солҳои 2000 худашро таъриф карда, бо таблиғи қавму нажодро ба якдигар ҷанг андохта, мардумро нороҳат кард. Талаба ба муаллим, фарзанд ба падар, мурид бар шайх шубҳа мекунанд. Бо дастгириаш Абдулҳамид, ки тақводор буд, шаробӣ, қаҳрамон Фотеҳ насронӣ ва зиёратгоҳи авлиё сӯи қасдчӣ шуд. Як маротиба гуфта буд, ки ҳофизи хушовоз турк намешавад ва бо ин сухан мардум аз ханда бехуд шуданд. Муҳтарам Писагор, ман аз тарафи модар инқилобгар ва аз тарафи падар косиб. Дирӯз дар дастам бор доштам ва имрӯз дар сарам кулоҳ дорам. Аз ин ҳуҷҷат миннатдорам. Рӯзҳои 27 май дар вақти роҳбарии донишҷӯиям корам осон буд. Лекин муҳтарам Писагор, корамон ҳозир душвор шудааст. Чаро душвор шудааст? 27 майи соли 1960 ҳукуматро сарнагун кардем. Ҳозир ин равишро барбод диҳем? Ман 27 май корамро кардам, курдҳоро ба исьён бардоштам. Хостам Айдинро аз сари нав зинда кунам. Солҳои 60-ум, 70-ум ва 80-умро такрор намекунем. 27 май бениҳоят хурсанд будем. Чӣ қадар барбод додем ва боз барои барбоддиҳӣ ҳаракат мекунем. 2 нафарро аз президент шудан дур кардем. Мене ки ман, ту барои ҳамаи мо намунаӣ. Малика, биё бо ҳам боло мебароем. Биё. Биё, сумкаатро бо ман диҳ. Биё. Ба тарафи рост рафтан гир. Бале. Бале, ана ҳамин ҷо. Бин? Ту ин ҷо мехобӣ, ман бошам дар поён, дар нимкат хоб меравам. Не, не, намешавад, Йигит. Ман дар поён хоб меравам. Не, не, суханро дароз накун. Туро нороҳат мекунам. Бас гуфтам. Ба қариби якҷо мешавем. Гӯш кун, ин хона аз ҳар дуямон, ин утоқ аз ҳар дуямон. Баъд боз одат ҳам мекунӣ. Йигит. Лабай. Хуш? Намедонам ки ба ту чӣ хел миннатдорӣ кунам. Ягона камбудият ҳамин бошад, ҳеҷ гап нест. Дарди ба хайр аст. Марҳамат, хоби хуш. О, бачаи ман бедор шудааст. Шербачаи ман бедор шудааст. Ку биё, биё бачаҷон, гиря накун, гиря накун. Бин инҷо чи аст, бин. Фотиҳи ман, Фотиҳи ман, бин чи аст. Бозаргӯш бозӣ мекунӣ? Не? Биё, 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 гиря накун, шербачам. Биё. Биё, бачам. Дадат барояд афсона хонад, бачам, а? Намехоҳӣ магар? Набошад, биё. Ту дар он ҷо бо бозичаҳоят бозӣ кун. Биё. Бо додаат як ҷо бозӣ мекунӣ. Хоб? Ҳозир ту инҷо шин. Ана инҷо шин. Ҳозир. Қуввааш тамом шуда истодааст. Аҷибо Йигит дошта бошад. Хуш, кадом афсонаро хонам? Афсонаҳои хурд барои бачаи ман сабукӣ мекунад. Ба рӯзномаи мард Ивен чӣ мегӯӣ? Ин барои бачаи ман хеле созгор аст. Рӯзномаи падари ман ва бобои ту аст, бачам. Ту ҳамаро зоҳир кардӣ, а? Хуш, дар ин рӯзнома чӣ навишта бошам, ки ин қадар қиёматро бархезонд? Чизе нест? Ин чи аст? Дафтари холӣ? Мо барои ҳамин ин қадар ҷон кандему давидем. Шӯхӣ аст магар? Шӯхӣ? Тамом нашав. Алло? Алло, Пикас, маро гӯш кун. Рӯзнома дар дасти Йигит. Ту чиҳо мегӯӣ? Қувваи телефонам тамом мешавад. Камтар пеш гуфт, шунидам. Рӯзнома дар дасташ. Ту бовар дорӣ, ки рӯзнома дар дасти ӯст? Рӯзномаи падарам гуфта гап зад. Қувваи телефонам тамом мешавад. Алло, Атена, алло. Айни вақташ. Чӣ гап худаш? Чаро дар ҳаяҷон шудӣ? Сардорам, мумкин аст як ба як гап занем? Ягон хабари ба даст? Сардорам, рӯзнома дар дасти Йигит. Чӣ? Bu adam senin elemanın değil mi? Ин Йигит одами ту нест магар? Намедонам, сардорам, аммо кардааст. Ин фалокат аст. Дар асл ман рӯзномаро дидам, холӣ буд, чизе навиштагӣ набуд. Бошад, коре кун ки рӯзномаро гирӣ. Чӣ хеле ки шумо хоҳед, роҳашро ёфта мегирам. Бе ин ҳам Атена ҳамроҳи ӯст, бо иҷозати шумо. Боз дар бозии нӯҳангушта гирифтор шудем. Ё ин ки дар ин дафтар ягон сирри дигаре ҳаст? Девона мешавам. Чаро холӣ аст? Чаро? Ин сирро кӣ медониста бошад? Инҷо чӣ бошад? Ё беҳтараш туро пинҳон кунам. Туро ҳам нороҳат мекунам. Фотеҳ хоб аст? Ту ҳоло хоб нарафтаӣ? Пеш аз хоб гуфтам дандонамро шӯям, аммо хамираи дандоншӯиро наёфтам. Дирӯз тамом шуда буд. Исто, ба ту навашро медиҳам. Дар ҷивони дастшӯӣ ҳаст. Малика, ту бояд ин хонаро омӯзӣ. Охир ин хонаи ту ҳам ҳаст. О, Соя, Маликаро шифо диҳад гуфтем. Ту пӯстатро сурох кардаӣ. Нороҳат нашав. Хуш омадед. Дасти холӣ наоям гуфта барои ту ширинӣ овардам. Икром кардану ширинӣ овардани шумо нишонаи хайр аст. Шуд, гир акнун. Гир. Шуд, гир акнун. Гир. Гир охир. Наомади кор. Не, не, шуморо чашм расидааст. Як тӯи дигар барои Малика мегузорем, лекин дар тӯяш. Рӯзнома чӣ шуд? Фикр мекардем, ки дар кӯлба сӯхтааст, лекин йигит аз мо бехабар рӯзномаро гирифтааст. Зирак барои хондани рӯзномаи падараш ҷон кандааст. Ин одам ба сари ҳамамон бало мешавад. Бубинед, ҳатто дер нашуда худро халос кард. Ту дар ин ҷоист, ин ба ту дахл надорад. Кор дигару ишқбозӣ дигар. Ишқ чӣ иртиботе дорад? Медонам, ки ҳар дуямон Маликаро мехоҳем, лекин Соя дер шудааст. Медонӣ, Малика дар хонаи йигит меистад. Пагоҳ Маликаро мегӯем, ки чӣ коре ки мекунӣ, ақлатро истифода кун. Ҳатто духтариашро истифода карда рӯзномаро гирад. Маззаи даҳони ту ҳам гурехт, чӣ? Хар як ширинӣ бигир, маззаи даҳон боз меояд. Намехоҳам, ташаккур. Зудтар сиҳат бишав. Ба қарибӣ тӯй аст ва ту шаҳмарди йигит мешавӣ. Кани? Йигит, қувваи телефонам тамом шуд. Телефонатро гирам мумкин? Марҳамат, гир, агар мувофиқ ояд. Ҳа, ман барои Фотеҳ утоқи дар боло бударо тайёр кардам. Ҳозир бедор мешавад. Каме баъдтар ман худам мебарам. Хуб шудааст. Худо аз ту розӣ бошад. Шабат хуш. Боз хунук нахӯрӣ. Не, ташаккур. Ҳеҷ гап не. Хайр, хобҳои ширин бинӣ. Ташаккур. Йигит аз хоб хеста бошад. Фотеҳ, гирья накун, ҳозир меоям. Йигит, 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 дар куҷоӣ? Йигит, хеле хуб. Кани бинем рӯзнома дар ҷояш. Худоё, Худоё, нест. Бовар намекунам, рӯзномаро гирифта бурдааст. Алло? Йигит, ту куҷо шудӣ? Бедор шудам, нестӣ. Кори таъҷилие баромад, нахостам туро бедор кунам. Гуфта будӣ, ки маро танҳо намегузорӣ. Дар хона танҳо метарсам охир. Хавотир нашав, ман кор дорам. Зуд ҳал карда меоям. Мураббии Фотиҳ ҳам меояд. То омадани ман ҳамроҳат мешавад. Боз дер накунӣ, майлаш. Дер намекунам, хотир ҳам нашав. Хайр, то дидан, хайр. Бародар, як лаҳза шуморо мумкин? Дар ин ҷоҳо қаҳвахонаи кафтарбозе будааст. Аз ин гузаргоҳ ба он тараф гузар. Ташаккур. Кӯҳнахон шумо ҳастед магар? Дӯстонам чунин мегӯянд. Марҳамат. Ҳар гуна навиштаҷотро хонда метавонед. Ба ғайр аз тақдир, аз хона ягон ҳуҷҷати кӯҳна ёфтӣ? Ко инро як бибинед. Барои навиштаҷотро хондан бояд навиштае бошад. Дар ин ҷо навиштаҷоте нест. Навиштаҷотро бибиам ҳам мехонад. Нонавиштаро хондан кори ҳар кас нест. Камтари дигар истӣ, ту аз ғайб ҳам пурсон мешавӣ. Гӯш кунед, дар ин дафтар чизе навишта шудааст, ман боварӣ дорам. Агар ки натавонем, нафари дигареро мекобем. Сабр кун. Ташаккур. Бобо, ба дигар ҷой рав. Як чой мехоҳам. Ма, гир. Шуд, шуд, пулатро гир, дар кисаат мон. Ин маротиба аз ҳисоби ман, лекин ба дарун даромада одамонро нороҳат накун, ҳамин ҷо шин. Марҳамат, инро гир. Рӯзномаро гирифтӣ? Не. Йигит саҳари барвақт рӯзномаро гирифта баромадааст. Ба куҷо рафтааст? Намедонам. Хостам фаҳмам, ки куҷо меравад, лекин кор дорам гуфта телефонашро хомӯш кард. Дар рӯзнома чизе навишта нашудааст, аммо писагор талаб дорад. Гӯш кун, чӣ коре ки намекунӣ, рӯзномаро гир. Хуб, лекин чӣ хел? Зебо ва дилчаспӣ. Инҳо силоҳи туст. Чӣ қадар роҳ донӣ, истифода кун. Духтариятро истифода кун. Йигит туро дӯст медорад, ба ту бовар дорад. Ман як фикри дигар дорам. Чӣ фикр? Се одаматро ба назди ман равон мекунӣ. Ниқоб пӯшанд. Одамҳоро чӣ мекунӣ? Нақшае дорам. Ба хонаи йигит биёянд. Дигараш кори ман аст. Фаҳмидӣ? Дар охир Атена боз омад. Хело шуд, ки туро чунин ба завқ надида будам. Ман бояд ба хона равам. Мураббӣ ҳам ба хона меояд. Ӯ ҳам шоҳид мешавад. Бачаҳо ним соат пас дар хонаатон мешаванд. То ними шаб ҳама хел нишастан мегирем? Ягон чиз гӯед, амак, ягон чиз навишта шудааст ё не? Ту таърихро хондаӣ? Аз ҳамин рӯзнома сар мекунам. Медонӣ, ки дар вақти ҷанг гумоштаҳо чӣ хел ба якдигар хабар медоданд? Ман аз куҷо медонам, амак? Бо оби лимон дар варақаҳо менавиштанд. Ба дасти душман ки расид, душманҳо коғази холӣ гуфта даронда мепартофтанд. Оби лимӯ? Ва ва, пас инро мо чӣ хел мехонем, амак? Биё бо ман. Э, амак, инҷо хеле торик аст. Дар инҷо равшанӣ ҳам нест. Чароғро дар нагирон. Биё шин инҷо. Истед, чӣ кор мекунед? Дафтарро месӯзонед магар? Каме сабр кун. Агар ҳамин хел равшаниро аз пушташ нигаҳ дорӣ, навиштаҷоти оби лимӯро мехонӣ. Фаҳмидӣ? Вай, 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 вай. Ин дафтарро ба ман диҳед, амак. Имрӯз бори аввал йигитро ба қароргоҳи зеризаминиамон, ки дар Сутлуҷе ҳаст, овардам. Ҳама чиз аз ин иморат сар мешавад. Номи созмон Эркиноконду, оташи озодии ватан аз ин қароргоҳ сар мезанад. Вақте ки инҷо омадем, рафиқонамон барои нигоҳ доштани санадҳо бо семент махзан тайёр карданд. Бачаам йигит дастакони кӯчаки худро ба махзан расонид. Изи дасташ дар рӯи махзан боқӣ монд. Ҳама ҳайрон шудем. Гӯё ки мисли кӯдак не, мисли нафаре ки кори кардаашро медонад. Аз нигоҳаш маълум буд, ки дар оянда хидматгузори бузурги ватан хоҳад шуд. Кане биё, Фотеҳ ҷон, ҳамроҳ бозӣ кунем. Ман мебинам. Майлаш, ана дидӣ, ана чӣ хел бозичаи зебо, а? Ба ту маъқул, ба ман ҳам маъқул. Ана инашро бин, инаш тамоман аҷоиб. Кане як тараф ист, як тараф ист мегӯям. Шумо кистед? Рӯзнома кане. Чӣ гап? Худоё. Рӯзномаро мепурсам. Чӣ гап аст? Ором шавед, шумо кистед? Рӯзномаро мегӯям, намефаҳмӣ рӯзнома Шумо куҷо? кистед? Аз ман чӣ Рӯзномаро мехоҳед? мегӯям. Чӣ мехоҳед? Сар диҳед маро. Сар диҳед гуфтам. Гӯй рӯзнома кане. Рӯзномаро Сар гӯй. диҳед. Шумо Дар инҷо кистед? рӯзнома нест. Рӯзнома Сар кане диҳед. мегӯям. Сар диҳед гуфтам, ман ҳеҷ худ рӯзнома намедонам. Сар диҳед. Рӯзномаро гӯй. Рӯзнома набошад мепаронам. Намефаҳмӣ гапро. Кӯдакро Рӯзномаро гӯй. Сар диҳед, ман намедонам. Ташаккур, амакҷон. Кори савобе кардед. Ин моли шумо дар ман меистад. Бигиред, ин ҳаққи ҳалоли шумо. Худо нигаҳбонат бод. Ташаккур. Морати Элифли Сутлуҷе. Инҷоро бояд ёбам. Бояд ёбам. Эҳтиёҷамонро Худо бароварда. Ташаккур, амакҷон, ташаккур. Сар диҳед гуфтам. Рӯзнома дар куҷост? Сар диҳед Рӯзнома дар гуфтам. куҷост? Худо нест. Гӯш кун. Соҳиби хонаро бигӯ, ки рӯзномаро ба мо диҳад. Ба ҳар роҳ мегирем. Агар лозим шавад, боз меоем. Фаҳмидӣ? Аҳа. Рафтем. Ой, Малика хонум, ман хуб нестам, сарам чарх мезанад. Абру, Абру, ба худ биё, Абру. Хуб ҳастӣ? Абру, хубӣ? Чш. Абру, ба худ биё. Худоё, тавба. Уф. Бародар, як лаҳза. Дар инҷо қароргоҳе бо номи Элифли будааст. Намедонед дар куҷост? Намедонам, ака. Антиқафурӯшро гӯй, вай кӯҳансол аст, медонад. Ташаккур, бародар. Ассалому алайкум, амакҷон. Барори кор ба шумо. Алайкум ассалом. Бубахшед, дар инҷо қароргоҳе ҳаст. Номи қароргоҳ Элифли. Дар кӯчаи ақиб як ҷои вайрона, вайрона. Он ҷо касе зиндагӣ намекунад. Ташаккур, ташаккур, амакҷон. Нафас каш, ҷонам. Рафтанд. Ман сахт тарсидам. Ғариб ҷонам барояд. Малика хонум, онҳо ки буданд? Ба фикрам дунболи йигитанд. Ҳолат хуб аст? Хуб аст. Нахез, нахез. Шин, каме истироҳат кун. Маълум мешавад, ки замоне инҷо моли мо будааст. Ва падарам маро ба инҷо оварда будааст. Махзане дар рӯзнома зикр шуда дар ҳамин ҷо бошад. Ту Фотеҳро нигоҳ кун, ман йигитро хабар кунам. Майлаш. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın. Йигит, илтимос, зуд ба ман занг зан. Инҷо ҳодисае рӯй дод. Ниқобдорон боз омаданд. Ҳатто ба ин хона. Ман ба Фотиҳ сахт тарсидем. Илтимос, зуд биё, илтимос. Бачаи ман Йигит, хомӯш бош, хомӯш бош, Йигит. Соли 1999 2 сол пас аз марги падарам. Аҷабо, инро дар ин ҷо кӣ мондааст? Маълум ки нафаре ин ҷо омадааст. Ку бубинем, дар ту чӣ сирре ҳаст. Аз гардиши давлат 3 рӯз нагузашта буд, ки заминҷӯбӣ шуд. Аҳволи мардум вазнин. Измит, Гулчук ва Адапазирӣ харобу нобуд шуданд. Мардум гуруснаву ташна ва дар тарс буданд. Садҳову ҳазорҳо захмин буданд. Яке аз фавтидагон манам, аммо касе зинда буданамро намедонад. Аз баргаштанам ба ватан душманам хабар надорад. Аввалин корам ба қароргоҳ омадан буд, аммо қароргоҳ хароба шуда буд. Лекин изи дасти писарам буд. Бусидаму бӯ кашидам. Аз бачаам ба ман танҳо изи даст мондааст. Ҳар ду имзоҳо ба ҳам монанданд. Падарам намурдааст. Падарам 97 сола ва намурдааст. Ҳоло зинда аст. Кист дар инҷо?